Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Камераро камтар соз кунем. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша. Киҷои бошен, ободу сарбаланд бошен. Хитоби ман байнаи Руслан Худоиев номи фамилияш. Дар видеои гузаштаи ман ин бародар ба фикрам ки хато карда. Навистае ки билет нахарен ва ин қимор намедурад. Бародарҷон, ман тида мегӯям ки ин комментота рав дар канали Бобои Қанд навис. Барое ки Бобои Қанд ҳамихели комментарҳои тира бардошт мекунад. Мумкин тида ҳеч нагӯям. Ман тида мегӯям ки ман билети самолёт мефурӯшам. Ягон хел билети қимор, ягон хел конкурс ман намекунам. Барои ту мумкин мана хато фаҳмида бошӣ, мумкин ягон дигар миллати ту ёки ёбнутӣ тамом. Инами дута якта вариант. Ёки ту тоҷик нестӣ, якумаш. Ёки ту просто ёбнутӣ. Инами дигар ягон вариант надорад. Ту комментариёта метавонӣ ки канали Бобои Қанд ма тида иҷозат метаҳем. Дар коша давенес натарусам нависта метавонӣ ки рав дар канали Бобои Қанд навис ки конкурс ҳаромай. Барои ки Бобои Қанд реклама мекунад конкурс. Ман реклама намекунам конкурс. Ягон вақт ман конкурс кунам безорам. Конкурс бозӣ мекардагиҳошам безорам. Барои бародарҷон ки ту мана хато фаҳмидагӣ, ман билети самолёт мефурӯшам, билети поезд мефурӯшам, леки билети конкурс ман намефурӯшам. Дар канали ман ин хеле комментариёта нанавис ки конкурс ҳаромай, билет нахарен ай одам. Ту просто ёки ёбнутӣ, ёки тоҷик нестӣ. Барои бародаро апа ва хоҳаро, ман ҳама вақт конкурс безорам ва касе ки дар бораи конкурс ягон гап дорен, Бобои Қанд аста ку Бобои блогеро дар комментари аввал навистан гирем Бобои Қанд уже чанд одамо дар манам занг заден ки биги Бобои Қанд ответем, ман ҳеч ответш наметаҳем. Вай худаш як одами калонай, худаш ақл дора, конкурса реклама карда, ҷавобша мега. Ман айтани ман ҷавоб намегӯям. Барои ободу сарбаланд бошед. Касе ки даки билет самолёт дар кор бошад, номерои ман +7 910 88 88 676. Илтимос фақат дар WhatsApp занг занем ки нависен. Ободу сарбаланд бошед.